салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон. аз шумо илтимос хоҳиш мекунем, илтимоси калон ки чанд қайд зуртон мераса ҳамин видеоро ба ҳама роҳӣ кунем ки ҳама хабардор шава. ин хабар мо имрӯз зиёда ай 1000 занги телефонро бардошта натонистем ки ҳазор занги телефон мақсад бардошта натонистем. ай ҳамаи он бародарон бахшиш мепурсам ба хотири чӣ набардоштум, ба хотире ки мо даводав доштем аймун симкарта бояд сумора силмат кунем бигирем ва баъдан якчанд вохӯри қати бародаро буд ки визаи ҳамин Бангладеш ҳамон чӣ хел туғрӣ кунем бирем, чанд сум месад, чӣ кор карда дар кор, ҳамаи ҳамина даводав доштем. ба хотири ҳамин бародаро мо бардошта натонистем. барои ҳамин бародаро мақсад вақте ки шумо шод мепартоед ина бояд будига номераи Билайн, Мегафон, мақсад ина Сбербанк, мақсад ҳамина шод мепартоед. ҳамина бидонед ки вақте ки шумо шота партофтед, вақте ҳамн чека гирифтед ай банкомат, ҳамин ҳатман дар дасти мо меояд мераса. ба хотири ҳамин бародаро ҳеҷ ҳоҷати мақсад дуюмбора занг задан, парсидан нестай. ҳамин дар номераи ҳамин Билайн ҳам мешавад шод партоед, дар номераи Мегафон ҳам мешавад ки шод партоед. бародари азиз, зиёда аз садҳо зангҳои телефон буд ки мо мебардорем. ҳамин як саволе фақат ака дар номеро шод партоед мешавад, ки ман дар ҳамаи видеоам гуфтум ки бародарон мешавад. ба хотири ҳамин мо рӯзҳои наздик ҳатман бояд ҳаракат кунем ба тарафи Бангладеш, ба тарафи мақсад кӯмак ба мардуми Мянма. ман ростӣ фикр намекардам ки дар ин муддати кӯтоҳ мерава, фикр кардам як моҳ ё якним моҳ пас ки бародарои мо фаъолона иштирок кардан. ҳамаи шумо мақсад раҳмат ба ҳамаи шумо, ба падару модари шумо, ҳаматона раҳмат. иншоаллоҳ агар ҳамин хел давом кардан бигира, ҳамин мақсад як 5-6 рӯз пас бигем ҳамун суме ки мо дар кора иншоаллоҳ ҷамъ мешавад. мо худо хоҳад 10 рӯз пасаш иншоаллоҳ сафар мекунем. салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.